Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалам дар канали мо, ҳатман обуна шавен, лайк монем ва дар номерҳои поёмода муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Дӯстони азиз, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Шоҳмансур, Картигинский хонае ки навор мекунем. Дӯстон, ана ҳамин хонаи замини фурӯшӣ аст, замини ду комнатаду. Роҳаш ана ҳамин аст, тарафҳои хонаи нав мегананд ҳамин тарафа. Дӯстони азиз, роҳи главниш ана ҳамин аст. Айни ҳол роҳи пиёдарав аст. Дӯстони азиз, роҳро бар рӯзҳои наздик роҳи асфалт мошинрав мекунанд. Хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст. Мактаби 63 дар поёни ана ҳамин кӯча, масҷид дар наздики ана ҳамин территория ҷойгир аст. 6 сотиқ замин, ду дар хона ҳозир даромада ба навор мегирем. Дӯстони азиз, айни ҳол дарвоза надорад, ана ҳамин роҳ заминаш гир ба гирд сементблок бардошта шудааст. нафароне ки аз тарафи Картигинский замини холӣ пурсида будем, временкаш қати дуто дар ана ҳамин территория ҳаст. Дӯстони азиз, хоке ки мебинем, дӯстони азиз, хокро метавонем мақсад ҳамвор кунем. Замин ҳамвор аст. ду комната дорад. Дӯстони азиз, як подвал, якто санузел даромада ба даруни бино сементблок қати бардоштааст. Обаш, дӯстони азиз, ҳамин территория камтарак поёнтар об ҳаст. Даруни ҳавлида об гузарондагӣ нестанд. 5000 сомонда об то даруни ҳавлӣ мезгарад. хоб, аз тарафи дасти рост якум комната времянка кардагиан ёра. хоб, як подвал дорад. Дӯстони азиз, дар бича якто комната боло. инҷо бошад ҷои санузел. гир ба гир деволаш маҳкам, як дарвоза мезанем, тамом. хонаe ки мақсад аст, метавонем ки ремонт кунем, метавонем ки временка снос кунем. аз бари боло яке бари поён як катечаи хушрӯ шавад. хоб, як бор дигар такрор мекунем, хона қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, Картигинский, тарафҳои навхона меган. 6 сотиқ замин, ду дар хона. нархи хона дӯстон 210 000 сомон. боз муомила дорад. номерҳо барои тамос 112 12 90 92 ватсап, як номер дигар 987 39 39 65. дар ана ҳамин номерҳо занг мезанем, маълумоти бештарро соҳибмулк медиҳад. раҳмати калон барои диққат. нафароне ки бори аввалам дар канал обуна мешавем, лайк мемонем. нафароне ки дар тарафи Картигинский хонаи фурӯшӣ доред, дар номерҳо муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. худо нигаҳбонатон то навори оянда.